замин моликияти давлат буда худсарона ғасб намудани он ҷиноят аст. дар асоси фармони прокурори генералии ҷумҳурии Тоҷикистон аз 11 майи соли равон аз ҳисоби кормандони прокуратураи генералӣ, прокуратураи шаҳри Душанбе, прокуратураи ноҳияи Шоҳмансур, дигар мақомоти ҳифзи ҳуқуқи ноҳия ва кормандони кумитаи идораи замини шаҳри Душанбе гурӯҳи корӣ оид ба санҷиши ҳолати риоя ва иҷрои қонунгузории замин дар ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе ташкил карда шуд. гурӯҳи корӣ муайян намуд, ки дар ҳудуди ноҳияи Шоҳмансур дар атрофи муассисаи давлатии Боғи Ғалаба, маҳаллаҳои Бадахшон 1, Қаротегин ва Аминҷон Шукӯҳӣ садҳо ҳолати ғасби ғайриқонунии замин аз ҷониби шаҳрвандон ошкор карда шуда, нисбати онҳо чораандешӣ сурат гирифт. таҳлилҳо нишон доданд, ки зимни санҷиш дар бештар аз 1000 манзили истиқоматии маҳаллаҳои борозикр, танҳо дар маҳаллаи Бадахшон 1 бештар аз 100 хонаи истиқоматӣ бидуни ҳуҷҷатҳои лозима ва шиносномаи техникӣ мебошад. тафтишҳо нишон доданд, ки дар квартали 5-уми маҳаллаи Ховарон, маъруф ба Шайтондара, шаҳрвандон ғайриқонунӣ заминро ғасб намуда, манзил бунёд карданд. шаҳрвандон дар ин мавзеъ ҳудуди 2900 метри мурабба заминро ғайриқонунӣ ғасб намуда, дар 310 метри мураббаи он корҳои сохтмонӣ анҷом доданд, ки бархилофи қонунҳои ҷорӣ мебошад. таҳлилҳо нишон медиҳанд, ки вазъи иҷрои қонунгузории амалкунанда дар бораи истифодаи мақсадноки замин дар талу теппаҳои ноҳияи Шоҳмансур имрӯз бениҳоят ташвишовар ва мураккаб мебошад. дар натиҷаи санҷишҳои гузаронида муайян гардид, ки сокинони дигар шаҳру ноҳияҳо, сокинони шаҳри Ваҳдат, ноҳияи шаҳри Нав, баъзе шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон, умуман аз дигар шаҳру ноҳияҳо омада қитъаҳои заминро худсарона дар қисмати талу теппаҳои ноҳияи Шоҳмансур худсарона ишғол карда ба сохтмони худсаронаи заминҳо даст зада истодаанд. аз ҳама ҳолати ташвишовар дар он аст, ки ин қитъаҳои замин бе қарори раиси шаҳри Душанбе, бе ҳуҷҷати тасдиқкунандаи ҳуқуқи истифодаи замин, яъне ки сертификати ҳуқуқи истифодаи замин, бе лоиҳаи сохтмон ва бе иҷозат дар бораи оғоз кардани корҳои сохтмонӣ ин бинову иншоотҳои ғайриқонунӣ бунёд карда мешаванд. ғайр аз ин дар маҳаллаи мазкур бе нақшаи генералӣ, ҳама ин сохтмонҳои ғайриқонунӣ бе нақшаи генералӣ бунёд шуда истоданд, ки дар натиҷа оддитарин талаботу меъёрҳои санитариву эпидемиологӣ риоя карда намешаванд. ин мавзеъ дар асоси ҳуҷҷатҳои тасдиқнамудаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, минтақаи кабудизоркунӣ дар оянда муайян шуда, бошандагони ин макон онро мавзеъи ғайриқонунии сукунат ихтиёр карданд. нақшаи генерали шаҳри Душанбе дар дурнамо ҳамчун минтақаи кабудизоркунӣ ба назар гирифта шудааст, ки ин рӯз дар оянда пешбинӣ шудааст ва имрӯз ин нақшаи генералӣ ба идмом нарасида, имрӯз худсарона сохтмонҳои худсарона авҷ гирифта истодаанд. новоста аз оне ки нисбати шаҳрвандоне ки сохтмонҳои худсарона бунёд менамоянд, аз тарафи кумитаи идораи замини шаҳри Душанбе санадҳо тартиб дода шуда, нисбатшон чораҳои маъмурӣ андешида мешавад ва санад просто ба сохторҳои дахлдор пешниҳод карда мешавад ва сохтмонҳои худсарона ба ҳолати аввала замин баргардонда мешавад. неки боз такроран аз тарафи шаҳрвандон ҳамин сохтмонҳои худсарона бунёд мешаванд, ки агар ҳамаи агар мо ба таҳлил кинем, таҳлилҳо нишон медиҳад, ки тибқи аксҳои кайҳонӣ, ки чанд маротиба ҳамин сохтмонҳои худсарона бартараф карда шудаанд, лекин боз такроран ҳамин сохтмонҳо бунёд шуда истодааст. дар мавзеи Шамолдара инфрасохтори роҳу нақлиёт комилан ташаккул наёфта, хатти оби нушокӣ, хатти барқ, роҳу корез ва мактабу хизматрасониҳои тиббиву иҷтимоӣ умуман вуҷуд надошта, шаҳрвандон бо ғасби ғайриқонунии замин дар ҳолати берун аз меъёрҳои санитарӣ зиндагӣ мекунанд. ва ҳамаи шахсон ва шаҳрвандоне ки ба худсарона ишғол кардани замин ва сохтмони худсарона дар он даст заданд, пеш аз ба ҳолати аввала баргардондани ин заминҳо огоҳномаи хаттӣ дода мешавад. ҳамаи онҳо огоҳ карда мешаванд, ки
худашон тибқи чунки ин талаботи қонунгузорӣ амалкунанда аст ки ҳар шахсе ки ба сохтумони ғайриқонунӣ ба сохтумони худсарона даст мезанад худаш уҳдадор аст ки сохтумонро пурра вайрон кунад, заминро ба ҳолати аввала баргардонад. бо ҳамин мақсад ба шаҳрвандон огоҳномаи хаттӣ дода шуда аз онҳо хоҳиш ва талаб карда мешавад ки сохтумонҳои худсаронаро худашон вайрон кунанд. ҳамаи масолеҳе ки истифода бурдаанд дар сохтумони ғайриқонунӣ бунёд шуда ҳамаи масолеҳро чӣ тавре ки худашон метавонанд гирифта барои истифода дар дигар сохтумонҳо омода кунанд. кадом шаҳрванде ки талаботи қонуниро иҷро намекунад албатта сохтумони ғайриқонунӣ ба ҳолати аввала баргардонда мешавад, вайрон карда мешавад ва қитъаҳои замин ба ҳолати аввала баргардонда мешавад. шеле ки шумо шоҳиди ҳол ҳастед, дар минтақаи мазкур умуман ягон намуди шабакаҳои муҳандисӣ инфрасохтор вуҷуд надорад. мардум дар ҳолати бади санитарӣ зиндагӣ мекунад. дар ин минтақа на роҳ на хатҳои барқӣ об гузаронида нашудааст. новобаста аз оне ки аз тарафи гурӯҳи корӣ дар байни аҳолии корҳои фаҳмондадигӣ гузаронида мешавад, мутаассифона шаҳрвандон талаботи санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ, кодекси замин, кодекси шаҳрсозӣ, нақшаи генералиро риоя накарда дар минтақаҳои осебпазир ба сохтмони ғайриқонунии манзилҳои истиқомати ғасби замин даст мезананд. дар мавзеъҳои мухталиф партову пасмондаҳои маишиву сохтмониро партофта чандин нуктаи ғайрирасмии партовгоҳ созмон доданд ки бархилофи қоидаҳои ҷорӣ мебошад. дар ин мавзеъе ки мо ҷойгир ҳастем, мавзеъи кабудизоркунии шаҳр мебошад. вақте ки ин заминҳоро ғафс намуданд, партовҳои сохтмонӣ ва партовҳои сахти маишӣ ҳосил шудааст ки ин муҳити зистро ифлос менамояд. дар ҳақиқат муайян карда шуд 7-8 нуқтаи партовҳои сохтмонӣ ва 4-5 нуқтаи партовҳои сахти маиширо ба назар дидем. муайян шуд ки ҳосил шудааст. зарари манфӣ худашро ба муҳити зист мерасонад. сокинони заминро ғайриқонунӣ ғасб намуда ба манзили истиқоматӣ бунёд карда, аз хатҳои баландшиддат ба таври дуздии хати барқ кашида, ҳатто манзилҳои худро дар зери хати баландшиддат бунёд кардаанд. дар минтақае ки ҳоло мо ҳузур дорем, якчанд маротиба бо намояндаҳои мақомоти ҳокимияти давлатии ноҳияи шоҳмансур ва мақомотҳои ҳуқуқӣ чандон маротиба рейдҳои муштарак гузаронда корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронда шуда буд, аммо бо сабаби нофаҳмоӣ аз тарафи мардум бо аз худсарона хатҳои барқро аз тарафи худи муштариён кашида шуда ба талаботҳои қоидаҳои истифодабарии қувваи барқ имрӯз ҷавобгӯ нестанд. ин минтақа бояд роҳандозӣ шавад аз тарафи лоиҳае ки мувофиқи қоидаҳои истифодабарии қувваи барқ ва таъминоти барқ талабгӯ ва ҷавобгӯ бошад. биноое ки дар ин ҷо мебинем, дар зери хатҳои баландшиддати барқӣ сохта шуданд ки ғайри талаботҳои қоидаҳои истифодабарии қувваи барқ мебошанд. манзилҳои сохташуда беназардошти ҳолатҳои фавқулодаи табиӣ бунёд гардида ба боришоти андаке шиддатнок ва намии бештар тоб намеоранд ва вайрону варангор хоҳанд шуд. ҳамасола аз тарафи бахши кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шоҳмансур ташхиси минтақаҳои хавфноки ноҳия гузаронида мешавад. дар вақти ташхиси имсола нишон дод ки минтақаи мазкур яке аз минтақаҳои осебпазир ба ҳисоб рафта релефи ва замини хоки ин мавқеъ зуд ҳалшаванда мебошад ва дар вақти боронгариҳо ҳолатҳои яж ва сел ба амал омаданаш аз эҳтимол дур нест. ва дар ин мавзеъ шаҳрвандон худсарона бе риояи қоидаҳои меъёрии сохтмонӣ манзилҳои худашонро дар ҷойҳои хавфнок дар лаби теппаҳо ва ҷарҳо бунёд намуданд ки ин ҳолат метавонад ба саломатӣ ва фарзандони онҳо хатар эҷод намояд. ва дар вақти ташхис муайян карда шуд ки дар минтақаи мазкур на селраҳа на обравҳои дуруст ба инобат гирифта нашудааст. дар вақти боронгариҳои пайдарпар
ҳолатҳои сел ба вуҷуд омаданаш мумкин аст ва ба сокинони ин мавзеъ метавонад зарар расонад. новобаста аз таъкидҳои пайдарпайи мақомоти прокуратура, сохторҳои дахлдор ҳамчунин бартарафкунии мунтазами сохтмонҳои ғайриқонунӣ бунёд гардида ва корҳои фаҳмондадиҳӣ шаҳрвандон ба бунёди манзилҳои ғайриқонунӣ ва ғасби замин идома медоданд. бояд қайд кунам ки дар кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон барои амалҳои ғайриқонунӣ ишғол кардани қитъаи замин ва сохтмони худсарона дар он ҷавобгарии ҷиноятӣ пешбинӣ шудааст. ғайр аз ин барои ғайриқонунӣ додани замин ҳар як шаҳрванде ки бо ин ё он восита барои омода кардани ҳуҷҷатҳои сохтакорона мусоидат мекунад ва ба додани ин заминҳо ба дигар шаҳрвандон мусоидат мекунад, нисбати чунин шахсон барои содир кардани чунин кирдорҳо ҳам моддаи 338 иловаи 1 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон ҷавобгарӣ пешбинӣ кардааст. ҷавобгарии ҷиноятӣ пешбинӣ шудааст ки ҷавобгарии ҷиноятӣ дар шакли ҷарима ва барои ғайриқонунӣ додани замин то ҳадди маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлати то 8 сол пешбинӣ шудааст ва нисбати ба чунин кирдорҳо даст зада чунин ҷазоҳо татбиқ карда мешавад. паҳлӯи дигари масъала ин аст ки аз шаҳрвандони муҳтарам хоҳиш ба амал бароварда мешавад ки ба ишғоли худсаронаи заминҳо даст назананд, чунки дар ин минтақаҳо сохтмон танҳо ва танҳо бо дар асоси қарори раиси шаҳри душанбе метавонад амалӣ карда шавад. дар рафти санҷишҳо ҳолатҳое муайян карда мешавад ки нисбати баъзе шахсон барои худсарона ишғоли замин ва сохтмони худсарона дар он парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст ва ҳатто сохтмонҳои оғоз кардаи онҳо вайрон ва қитъаи замин ба ҳолати аввала баргардонда шудааст. аммо чунин шаҳрвандон як қисме аз ин шаҳрвандон боз дидаву дониста такроран боз ба сохтмони хонаи истиқоматӣ шурӯъ кардаанд. худ қазоват кунед ки дилхоҳ шаҳрванд барои дар як қитъаи замине ки то ин вақт аз ҷониби ягон кас сохтмон нашида буд, барои оғоз кардани амали сохтмонӣ, барои оғоз кардани корҳои сохтмонӣ дилхоҳ шаҳрванд як саволи мантиқӣ ба худ медиҳад ки дар ҳамин қитъаи замин дар кадом асос сохтмон кардан мумкин аст. баъзе аз шаҳрвандон гӯё мегӯянд ки фиреб хӯрда бошанду гӯё қитъаи заминро нафаҳмида ишғол карда бошанд. ҳар як шахсе ки дар инҷа қитъаи заминро худсарона ишғол кардааст дидаву дониста ин амалро содир кардааст ва он шаҳрвандоне ки фирефтаи касе фирефтаи ягон ҷинояткорон қаллобон шуданд ва чӣ ягон кормандони мақомоти давлатӣ бошад, чӣ ягон дигар шахсони алоҳида бошад, агар ба онҳо қитъаи заминро ба ивази маблағ дода бошад, аз ҳамаи шаҳрвандон мо хоҳиш мекунем ки ба мақомоти прокуратура ба гурӯҳи санҷишӣ муроҷиат кунанд ва мақомот дар рафти тафтиши парвандаҳои ҷиноятӣ ҳатман ҳамаи чораҳои пешбинӣкардаи қонунро меандешад, то ки аз ҳисоби ҳамин ҷинояткорон маблағи зарари онҳо ҷуброн карда шавад. боиси таассуф аст ки ин масъала аз ҷониби ногаҳон ва аз асли қазия дурбудагон дар шабакаҳои иҷтимоӣ ба таври мухталиф арзёбӣ ва баррасӣ мешавад. сокинон иқрор мешаванд ки онҳо дар зери таъсири блогерон мавзӯъро якҷониба ва хеле ҳассос баён карда ҳатто ба кормандони ҳифзи ҳуқуқу тартибот тӯҳмат задаанд. ман насибзода фазилат мебошам, омӯзгор мебошам ва дар ҳамин маҳаллаи ховарон минтақаи 5 зиндагӣ мекунам. ва он рӯзе ки дар шабакаи интернетӣ ютуб, яъне бо блогер далери эмомалӣ яъне сабт шуда буд, он вақт ман худ надонистам ки чӣ гуфтам ва чӣ мақомотҳои ҳуқуқро гуфтам. ва аз тарафи худам аз мақомотҳои ҳуқуқ бахшиш мепурсам ки онҳоро тӯҳмат кардам ва дар ҳақиқат ин хел гап ҷой надошт, муомилоти пулӣ набуд
و از طرف کارمندان حقوق و از طرف میلیسیا بارها آمدن خبر دادن، برای ساختمان غیر قانونی کردن که من در همین زمین نزد حوالگی خانه تقویم ساختمان غیر قانونی کردم و از تمام شهروندان جمهوری تاجیکستان التماس خواهش میکنم که خودسرانه ساختمان غیر قانونی نکنید. پیشتر از طرف مقامات دخلدار آمده بودند، حالت زمین را مشاهده کرده بودند و غیر قانونی بود. زبور گرد اطراف را چپه کردند. نوابسته از آن باز ما گوش نکرده ساختمان منزل را ادامه دادیم. در حقیقت ما غیر قانونی خانه کردیم و حجت های ضروری را نداشتیم. از کرده خود پشیمانم. وقتی که من در کاری صحرایی بودم 2 نفر آمدن خودشون از تلویزیون دولتی معرفی کردن، همخیلی سوالو دادن. ما همون نفهمیده در کاری صحرایی همین گپا را گفتیم. дар байни ҳамин шаҳрвандон як сухане паҳн шудааст ки гӯё ки агар дар як муҳлати кӯтоҳ ба зудӣ сохтмонро анҷом диҳӣ, боми биноро созӣ, гӯё ки инчунин биноҳоро мақомоти давлатӣ вайрон намекарда бошад ва заминро ба ҳолати аввала барнамегардонад. бояд қайд кунам ва ба маълумоти ҳамаи шаҳрвандон мерасонам ки дилхоҳ сохтмони ғайриқонунӣ аз ҷониби мақомоти дахлдори давлатӣ вайрон карда мешавад, ҳамаи заминҳои худсарона ишғол карда ба ҳолати аввала баргардонда мешавад ва талаботи қонун дар мавриди истифодаи мақсадноки заминҳо таъмин карда мешавад. зеро ки қонунҳои амалкунанда аз тамоми мақомотҳо, шахсони воқеӣ ва ҳуқуқӣ талаб кардаанд ки ҳамаи заминҳо мувофиқи мақсаде ки дар ҳуҷҷатҳои заминсозӣ муқаррар шудааст мувофиқи мақсад истифода бурда шаванд. иҷро накардан ва риоя накардани талаботи қонун дар мавриди истифодаи мақсадноки заминҳо ин ифодаи беҳурматӣ нисбати ҳам давлат аст, ҳам қонунҳои давлат аст. барои ҳамин ҳам аз шаҳрвандон ман эҳтиромона хоҳиш мекунам ки иҷрои ҳатмӣ, риояи ҳатмии талаботи қонунгузории амалкунандаро дар мавриди истифодаи қитъаҳои замин риоя таъмин кунанд. хотир нишон мекунем ки гурӯҳи кори болозикр дар ҳудуди ноҳияи шоҳмансури шаҳри душанбе аз 3 май то 3 июн 15084 метри мураббаъ замини ғайриқонунӣ ишғол гардидаро муайян ва 2520 метри мураббаъро аз зери сохтмон ба ҳолати аввал баргардониданд. аз шаҳрвандон эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки ба ишғоли ғайриқонунии замин хотима дода ба меъёрҳои қонун эҳтиром гузоранд. фаромӯш накунанд ки замин моликияти давлат аст ва на фурӯхта мешавад, на харида.